мирсаидро ба ном мешинохтаму надида будам. ҳодисаи бисёр хурд сабаб шуд ки мо аз наздик шинос шудем. ба ман писанд омад ва ман ҳам ба Мирсаид писанд омадам. мо зимистони соли 2021 ақди никоҳ бастем. И фақат нами як китоб медоди, китоб мехондам. ҳатто хандаовар маро кӯдак гуфт. намедонам фақат ҳастанд одамое ки рафиқӣ мекунану ва ҳамин гуна дӯстӣ бадал гашт ба ишқ. Мирсаид ози аймай гуфта даъво кард. табиӣ буданаш барои ман писанд аст. ҳоли дар ҷои кори шиштагия мега ки ин ҳама биромаду ҳоли ӯ биромадагӣ нест. аз кор 5 дақиқа дер биёям гап мешунавам ки барои чӣ 5 дақиқа дер кардем. соати аниқи намебиёя ягон бор. кай аз кор ба хона омаданамро наёфта истодам ки ҳамиқа пиёда рав мегашт ки фақат пиёда рав мегашт. вале ба он андозае ки ҳамсарам барои ман рашк мекунад. ба чӣ тариқат занг зад, чӣ ба занг зад гуфта? ҳамаашон бо ранги сурх ҳастанд. намедонам ки вай кадом ранга меписандад. ҳамеша дар паҳлӯи ман бошад. фақат дар баром ба даҳан.